ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салом алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси Маркази амансозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. Мисли ҳар вақта ман бо шумо дар мавзӯи муҳоҷират суҳбат хоҳам кард ва имрӯзам ба тақрибан 10 саволое ки дар зери видеое ки дина дар канали ютубам чоп кардам ҷавоб хоҳам гуфт. Дӯстони азиз, дар моҳи шарифи Рамазон, то тамошои моҳи шарифи Рамазон тақрибан 10 рӯз дигар мо бо шумо дар пахши мустақим вона мехӯрем ва ман фақат ба саволои шумо ки дар зери видеои ман менависед ҷавоб хоҳам гуфт. Пагар худо хоҳад, агар вақт шавад, боз ба якчанд саволое ки дар зери видеои ҳамин рӯза менависед ҷавоб хоҳам гуфт. Дӯстони азиз, ва оғоз мекунем ба саволу ҷавобе ки шумо дар видеои охиронам нависта будед. Умедҷон мепурсад: ман 5 сол депорт доштам, мобайни 5 сол Туркияда кор кардам. Ҳозир депортам кушода. Агар Россия равам, метавонам даромада? Мегӯянд ки печати Туркия дорӣ, на мемонанд гуфтанд. Шумо чӣ мегуфтед? Чӣ кор кунам? Умедҷон, нигоҳ кунед, дар ҳақиқатан дар сарҳади Федератсияи Россия он шаҳрвандони хориҷӣ ки ба ҳудуди Федератсияи Россия дили нияти воридшавӣ доранд, агар дар паспортҳои хориҷиашон ба муҳри Туркия ё ки яке аз давлатҳои араб дошта бошад, онҳо аз тарафи кормандони хадамоти бехатарии федералӣ яъне ФСБ пурра ҳаматарафа санҷида мешаванд, бо онҳо саволу-ҷавоб мегарданд. Шояд телефон ва дигар гӯем ки аппаратурае ки метавонад дар он ягон хабар бошад, аз тарафи кормандон санҷида шавад ва бисёр бародароне ки муҳри гӯем ки визаи Туркия ё ки ягон давлати арабия доранд, онҳоро ба ҳудуди Федератсияи Россия даромадан иҷозат намедиҳанд. Ман намегӯям ки ҳамаи онҳоро, аксари онҳоро мегардонанд ва барои ҳамин ман бо дили пур гуфта наметавонам ки агар шумо биёед шуморо мегардонанд, аммо имконияте ки шуморо гардонданаш вуҷуд дорад. Умеда 2016 мепурсад: мегуфтед ки вақте аз Тоҷикистон омадан дар мигратсиони кӯдак чӣ бояд нависем, агар кӯдак дар мактаб хонданӣ бошад? Агар дар ҳақиқатан фарзанди ноболиғи шумо бо дили нияти ба ҳудуди Федератсия таҳсил кардан меояд, ҳатман дар мигратсиони картааш учоба нависед. Чунки агар бо работа нависед ё ки части нависед, бо метавонанд дар мактаб директор ё ки дар отдел по мигратсия дар вақти бақай мондан ба ҳар як калима, ба ҳар як чӣ баҳона ёванд ва ё регистратсия дароз намекунанд ё ба мактаб қабул намекунанд. Барои ҳамин дар мигратсионаш дар зери калимаи учоба хат кашед. Саволи дигар аз Абубакр. Абубакр мепурсад: апам шаҳрванди Россияро дорад, худаш дар Москва, ман бошам дар Санкт-Петербург. Ман метавонам регистратсия яксола кунам дар хонаи ӯ ва дар Питер гашта метавонам? Абубакр, аз саволатон маълум мегардад ки апатон дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунад ва дар хонаашонам дар шаҳри Москва мебошад. Агар шумо дар хонаи апатон ки дар шаҳри Москва ҷойгир мебошад регистратсия яксола кунед, бо ин регистратсия шумо дар шаҳри Санкт-Петербург гашта наметавонед. Шумо ҳатман бо регистратсияи Москва бояд дар шаҳри Москва зиндагӣ намоед. Чунки умуман бародарони шаҳрвандони хориҷӣ ки ба ҳудуди Федератсияи Россия мебиёянд, бояд дар ҳамун суроғае ки ба қайд мегиранд, дар ҳамун суроға зиндагӣ кунанд. Бачаҳое ҳастанд ки дар шаҳри Москва регистратсия доранд, аммо дар шаҳри Москва дар дигар суроға зиндагӣ мекунанд. Ин аллакай ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба ҳисоб мешавад ва бисёр бародаронро бо ҳамин ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида аз 5 то 7 ҳазора ҷарима мекунанд. Барои ҳамин шумо метавонед аз сабабе ки апатон шаҳрванди Федератсияи Россия мебошад ва шояд дар хонаи худашон дар шаҳри Москва регистратсияи доимӣ дошта бошад, шумо метавонед дар Санкт-Петербург дар ягон суроға регистратсия яксола кунед, аз сабабе ки хеши табори наздикатон апатон шаҳрванди Федератсияи Россия мебошад. Фақат дар вақти регистратсияро дароз кардан шумо бояд ҳуҷҷатҳои апатон дар дастатон бошад ва ҳуҷҷатҳое ки шумо хешу табори наздик будан, яъне апаю
додар буданатонро исбот намоед. Яъне шаҳодатномаи таваллуди шумо ва шаҳодатномаи таваллуди апатон ҳатман бояд дар дастатон бошад. ба ғайр аз ин бояд паспорти апатон дар дастатон бошад ва шумо метавонед дар Санкт-Петербург регистратсия яксола кунед ва бемалол дар ҳамун Санкт-Петербург мегардед. Нурулло Афғонов мепурсад: агар экзамен супорда натавонӣ, бояд граница равӣ? Нурулло, шумо ба фикрам имтиҳони сертификати донандаи забони русӣ, таърих ва васои ҳуқуқро мегӯед. Агар шумо бори аввал насупоред, ба шумо то 3 то 4 бора имконият метиҳанд ки шумо дубора ин имтиҳонро супоред. Фақат агар як бор ки шумо насупордед, ғалтидед, дуюмбора агар ман хато накунам ва то агар ягон тағйироти илова нашуда бошад, 1000 сум метиҳад, 1000 сум унҷо ба пардохт мекунед ва шуморо дуюмбора иҷозат метиҳанд барои супордани имтиҳон, барои гирифтани сертификати донандаи забони русӣ, таърих ва асосҳои ҳуқуқ. Агар ягон ҳамин нарху навош иваз нашуда бошад, метавонед бо то 3 бор то 4 бора супоред. Сомонҷони 98 мепурсад: ман 2.5 сол мешавад видварени шидагиам, ай Россия, набуромадам, граница равам, чӣ мешавад? Сомонҷон, вақте шумо аз сабаби ки шумо 2 сол пеш видварена шудаеду, аммо то ҳоло ҳудуди Федератсияи Россия тарк накардаед, агар ҳозир шумо аз ҳудуди Федератсияи Россия бароед, ягон проблема намешавад. Бемалол шумо ҳудуди Федератсияи Россияро тарк менамоед. Фақат ҳамун видварене ки муҳлаташ 5 сола мебошад, метавонанд ҳамун муҳлати 5 сола аз рӯзе ки шумо ҳудуди Федератсияи Россияро тарк кардед, аз ҳамун рӯз видварени шумо аз ҳамун рӯз ҳисоб меёбад. Агар шумо 2 сол пеш видварена шуда бошед соли 2023, агар ҳамин соли 2025 ҳудуди Федератсияи Россияро тарк кунед, шуъбаи расати кор бо муҳоҷират ёки раёсати кор бо муҳоҷирати вазорати корҳои дохилӣ ҳамин видварени шуморо аз соли 2025 метавонад ҳисоб кунад. Барои ҳамин ҳолатҳоро байнобат гиред. Зафар Абдуллоев мепурсад: акай Шӯрат, дар бораи трудовой книжка маълумот медодед? Трудовой книжка ин ҳамун китобчае мебошад ки дар он фаъолияти кории шумо нависта мешавад. Дар кадом корхона кор кардед, дар кадом вазифа кор кардед, кадом сол ёки кадом сол ва бо кадом сабаб шумо аз ин кор рафтаед. Яъне дар трудовой книжка фақат гӯем ки дар куҷое ки шумо кор кардед, ҳама ҳамин ҳолатҳо ба дарҷ мегарданд ва вақте шумо ба нафақа мебуроед яке корро тамом кардед, вақти нафақагир ки шудед, ҳатман аз шумо трудовой книжкатона талаб менамоянд. Яъне дар трудовой книжка ҳама бигӯем ки дар кадом корхона кор кардед, дар кадом вазифа кор кардед, ҳамаш ба қайд гирифта мешавад. Трудовой книжкара, худи книжкара шумо худатон ба даст меоред, яъне аз киоск мехаред, корхона аллакай дар он ҷо менависад. Як бор трудовой книжка мегиред ва дигар фарз кардем як ҷо кор кардед, аз онҷо уволица кардед, дигар ҷо кор даромадед, ҳамин як трудовой книжка меистад. Фақат дар ҳамун трудовой книжка дигем ки маълумотҳо тағйир ёфтан мегиранд. Насруддинова мепурсад: так, бародарҷон, 2 видео пеш савол дода будам, ҷавоб надодем. ВНЖ доштам, аннулировать шуд. Маро муҳлат додам, 15 рӯз бояд Россияро тарк кунам. Ман даробаро карда границаро патент кардам. Фарзандонам гражданин РФ. Бо сабаби уведомления накардан ВНЖ аннулировать шуд. Метавонам ба суд муроҷиат кунам барои вастанавид кардани ВНЖ. Ман аз 10 январ то 25 январи 2025 муҳлат доштам. 22 январ омада патент кардам. Хоҳиш мекунам ҷавоб диҳед ба соли ман. Нигоҳ кунед, агар шумо 2 бор уведомлениеро сари вақт накарда бошед, уведомления ҳарсолатонро ҳамин 1 сол накардед, барои 1 сол накардан шуморо ҷарима мекунанд аз 2 то 5 ҳазора. Ин ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ ба ҳисоб мехӯрад ва дуюмбораам агар сари вақт уведомления накунед, боз як борга шуморо ҷарима мекунанд ва ин аллакай инам ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ ба ҳисоб мехӯрад. аллакай дар 1 сол шумо гӯё 2 ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ содир кардед. Ин асос мешавад барои он ки нисбат шумо қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул кунад, аммо аз сабабе ки фарзандони шумо шаҳрванди Федератсияи Россия ҳастанд,
нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул накарданд кормандони шӯъбаи рӯсияи кори маъмурият, аммо вид на жителство шуморо аннулировать карданд. Шумо худатон ҳисобу китоб кунед, бинед агар ҳамин ҷаримае ки шуморо барои сари вақт насупордани уведомления гӯем ки нодуруст бошад, шумо метавонед аз болои ин қарорҳо шикоят кунед, то ин қарорҳо бекор кунед. Аз рӯзе ки шумо ВНЖ-ро дар дастатон мегиред, ВНЖ ки дар дастатон гирифтед, расо 1 сол ки гузашт, 1 сол гузашт, шумо бояд дар муддати 2 моҳ уведомления кунед. Бинед агар ин муҳлат гузаштагӣ набошад, яъне шумо дар ҳамин муҳлат уведомления кардеду аммо шуморо ҷарима карданд, шумо метавонед аз болои қароре ки шуморо ҷарима карданд шикоят баред. Дар ҳолате ки агар шумо ин қарорҳоро ки шуморо ҳамчун сари вақт насупордани уведомления ҷарима карданд бекор кунед, шумо метавонед вид на жителство шумо худатонро барқарор намоед. Билол Пулодов мепурсад: як саволи муҳим, номам дар реестр нест, ман патент нагирифта фақат регистрация карда равам ТЖК мешавад? 4 моҳ шуд ки ҳуҷҷат надорам, лекин ягон штраф надорам, фақат хона рафтаниям. Агар шумо 4 моҳ берегистрация бошед, албатта буду бочи шумо дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ мебошад. Агар ному насаби шумоам дар реестр набошад, ман ба шумо тавсия метавонам ки шумо ҳозир дар асоси укази президенти Федератсияи Россия аз 3 декабри соли 2024 зери рақами 1126 рафта буду бошатонро қонунӣ кунед. Бале шарт нест ки шумо патент кунед, асос регистратсия кунед, буду бошатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонед, баъд аз он метавонед аз ҳудуди Федератсияи Россия берун бароед. Агар шумо ҳозир буду бошатонро дар асоси укази президент қонунӣ накунеду ҳудуди Федератсияи Россия тарк кунед, ҳар лаҳза имконияте ҳаст ки нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда шавад. Агар чунин қарор қабул карда шавад, шояд шумо ками камаш 3 сол ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шуда наметавонед. Саволи навбатӣ Ясмина Урозова мепурсад: ман дар паспортам фаршиви печат задам, ҳозир ман паспорти нав гирам, граница бурам, ҳеч намешавад? Нигоҳ кунед, акун новобаста аз он ки шумо бо ин паспорти кӯҳнетон ки муҳр печатҳои қалбакӣ дорад ё ки паспорти нав мекунед, агар шумо ҳудуди Федератсияи Россияро тарк кунед, ҳеҷ кас ба шумо кафолат намедиҳад ки шумо дубора метавонед боз ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед. Чунки таҷриба нишон дода истодааст ки бародароне ҳастанд ки соҳиби РВП ҳастанд, бародароне ҳастанд ки соҳиби вид на жительство ҳастанд, ҳама зану фарзанд падару модарошон шаҳрванди Федератсияи Россия ҳастанд, ё ки ҳастанд бародароне ки донишҷӯ мебошанд, дар яке аз донишгоҳҳои олии давлатии Федератсияи Россия таҳсил мекунанд, ҳудуди Федератсияи Россияро тарк мекунанд, аммо дубора ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шудан ба онҳо иҷозат наметиҳанд. Барои ҳамин Ясмина, баромадан аз ҳудуди Федератсияи Россия шумо метавонед чӣ ба паспорти кӯҳнатон ё ки чӣ ба паспорти нав, агар паспортатонро нав кунед, аммо ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия ин зери суол аст. Ва саволи охирон Зафар Абдуллоев мепурсад: ман 10 сол да як фирма официально кор мекунам, бо патент, трудовой книжка пурсам, отдел кадрамон ба ман гуфт ки ба ту додагӣ ҳастем, лекин ман нагирифтам, ҳаминро чӣ тавр вастанавид кунам? Агар дар ҳақиқатан шумо гирифтагӣ набошед ё ки дар ҳақиқатан ба шумо дода бошанд, шумо гум карда бошед, дар ин ҳолат ягон проблема нест. Шумо бо ариза муроҷиат мекунед барои барқарор намудани дафтарчаи кориятон, трудовой книжка, ба шумо дубликати трудовой книжкатонро барқарор карда медиҳанд. Ин як. Дуюмаш, ҳозир дар ҳудуди Федератсияи Россия трудовой книжкаи хел китобӣ нест, ҳамашон онлайн мебошад, яъне онлайн интернетӣ мебошад. Шумо худатон метавонед трудовой книжкае ки агар шумо онлайн дошта бошед ва ба қайд гирифта шуда бошад, метавонед аз интернет, хато накунам, агар аз сайти Андоз дида даромада ва онро чоп кунед. Барои ҳамин барқарор намудани дафтарчаи корӣ ягон душворӣ надорад, фақат бо ариза муроҷиат намоед. Ин буд дӯстони азиз якчанд саволое ки
ман ба саволотон ҷавоб додам ва ин саволот дар зери видеои охиронам нависта шуда буд. Акнун дӯстони азиз, худо хоҳад пага боз як видеои дигарро нашр мекунем ва дар он видео ба он саволое ки дар зери видеои имрӯза нависта мешавад ҷавоб хоҳам гуфт. Дӯстони азиз, саволои худатонро нависед дар зери комментарии ҳамин видео, ё ки шумо метавонед саволотонро ба WhatsApp ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст нависед. Дӯстон бисёриё дар Telegram ва дар зери ҳамин YouTube дар комментариҳо менависанд ки акишурат рақамҳои телефонтан навис гуфтанд. Дӯстони азиз, ҳамин рақамҳои 926 944 0206 ин рақамҳои кории ман мебошад. Дар ин рақам биём ки WhatsApp-и кории ман ба қайд гирифта шудааст, саволотонро нависед ҳам ба WhatsApp ё ки метавонед ба ҳамин рақам занг занед. Дӯстони азиз, то боздид дар барномаи оянда.